Хуб, инҷа дам як мактуби дигарро мехонем. Ассалому алайкум, акай ҳоҷи Мирзо. Ман яке аз занҳои гунаҳгор. Илтимос, як саволе дорам, саволонро пурра ҷавоб диҳед. Ман 3 моҳ пеш шавҳар кардам. Апам ба хонаам омад. Хуштоманам дар хона набуданд. Аз авлоди шавҳармам касе набуд. Ба онҳо меҳмондорӣ кардам. Апам маро аз роҳ бероҳа кард. Азбаски ман ҳомиладор будам, шавҳарам маро бениҳоят дӯст медошт. Чун гавҳараки чашм, ман ҳам ӯро дӯст медоштам. Шавҳарамро маҷбур карданд. Маҷбур кардам, ки ман дигар дар ин хона зиндагӣ намекунам. Масалан, апаҳош омаданд, гуфтанд, ки хай ҳаминта принсип бимон, ки мо дигар дар ин хона зиндагӣ намекунем. Мақсад ин хусуру хуштоману ин авлоду аҷдоду инҳое ки дар ин хона ҳастанд, ман аку қуввати хизмати инҳоро надорам. Ман хонаи ҷудо мехоҳам. Ҳамина гуфтан дар пеши шавҳар бигзор, шавҳарш ки одами хуб будааст. Масалан, ино аз фурсат истифода бурдан, аз содагии ҳамин ҷавон истифода бурдану чикор кардан? Ҳамин принсипа дар гардани ҳамин ҷавон монданд. Хоб, ва ин занам ҳамта гуфтанд, ман бо ту дигар зиндагӣ намекунам, дар куҷое набошад иҷора менишинаму, лекин дар хонаи падарут намеистам. Ин далолате буд, ки аз тарафи аппаи ин зан ба ин зан буд. Хоб, шавҳарам розӣ нашуд. Хуш ба ҳолаш, ҷавони бағайрат будааст, ҷавони сода набудааст, ҷавоне ки гӯем ки як дақиқа дар пеши падару модара аз 100 зан боло медонистааст. Ҷавони бағайрат, ҷавони баномус. Хуш ба ҳолаш. Хоб, шавҳар розӣ нашуд, рафта кӯдакамро аборт кардам. Шавҳарам гуфт, чаро аз ман нопурсида ин корро мекунӣ? Хоб, ночор шуду гуфто, маро чаро аз неъмати Худо ношукрӣ кардӣ? Фарзандро ғалтонидӣ. Ман ӯро гуфтам, агар иҷора нагирӣ, маро талоқ бидеҳ. Масалан, ин гап ҳамин аст, фақат ягон хонада иҷора менишинем. Хоб, маро зора мекард, зора мекард. Нагӯй ин хел, гунаҳгор мешавӣ. Ягон ҷавоне буда, ҳамин ҷавонои дар масҷиди мо ва шумо вори бачаҳакое ки меянд, гиря мекунанд, ки мақсад мо ба занҳомон зиндагӣ мехоҳем. Ай Худо тарси айда инаку. Хоб, ин хел нагӯй, гунаҳгор мешавӣ. Гӯш накардам, фақат ба ӯ мегуфтам, маро талоқ бидеҳ. Шавҳар аз ночорӣ маро талоқ доданд. Аз байн ҳафтае нагузашт, ончунон пушаймоне шудам, ки дигар ҳадду канор надорад. Акай ҳоҷи Мирзо, агар илоҷаш бошад, барои ман ягон ривояте биёв. Бисёр хоҳиши хуб. Рости бор ин мактубҳое ҳастанд, ки вақте мехонад инсон, аку ин ҳаёти ҳамагони мо ва шумо аст. Ин дар аксари хонадонҳои мо ва шумо ин масъала гӯем, ҳамин хел амалҳо рух медиҳанд. Лекин ба дилам дар хона гуфтам, хоҳари азиз, маслиҳата аз апад рафта бигир. Дигар аз мо метавонӣ маслиҳат нагирӣ, пеши апад меравӣ, ҳамон аппае ки тура бероҳа карда, ҳамон аппае ки тура дар ҳамин роҳ далолат кард, аку назди хонаш берав. Ман ба номи Парвардигор ин гӯем, ки қасами дар пеши Парвардигор кафорат дорад. Хоҳари азиз, ин қадар гуфтаниам, ки агар ҳамин аппад тура агар аз чанд рӯзе зиёд дар хонаш роҳ дод, ман нома иваз мекунам. Ба номи Худо, агар ту раву гӯ, ки ина ман далолати тура иҷро кардам, ина кор то ҷой омад, ки ин мард маро талоқ дод. Ман дигар ҷой надорам. Аку дар хонаи ту местум. Кани бин апад бо ту чӣ муомила мекунад? Хоҳари азиз, дигар касе туро намебардорад. Дигар касе дигар ғами туро намехӯрад ба ҷуз ана ҳамин шавҳаре ки ӯро маҷбур кардӣ, ту аз ӯ талоқ гирифтӣ. Бисёри бисёр ҷои хеле ҷои таассуф аст, хеле ҷои таассуф аст. Ҳеҷ вақт додарои азиз, модарои азиз, падарои азиз, маҷбур насозем ки барои шумо духтарҳои азиз равену принсип монену хонаҳои ҷудо кунанд. Ҳеҷ вақт ба принсип зиндагӣ накун. Принсип қатъи зиндагӣ кардан номумкин аст. Баръакс шумо насиҳаттон ин бошад, духтари азиз, хоҳари азиз, аз ҳамин рӯз эътиборан ту дар ман дигар дар кор нестӣ. Рав мурдата бубину зиндагита кардан бигир. Анамин сухан бояд аз мо бошад. Ҳамун рӯзе ки агар шавҳара норозӣ кардӣ, нороҳат кардиву хонаи ман омадӣ, ман аз туам безор ҳастам. Барои ман ин хел духтар дар кор нест. Ана ин насиҳат бояд аз падару модаро бошад. Духтар он ҳолата хизмат мекунад. Вақте дар бехаки гӯшаш даромадиву насиҳат кардан гирифтӣ, оқибат ту зиндагиро талх мекунӣ. Афсӯс, афсӯс ки занҳо ки намедонанд ҳурмати шавҳар чист, намедонанд ки шавҳар чӣ неъмат аст, пас ба ин роҳҳои нодуруст мераванд. Давраи расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, давраи расулуллоҳ буд. Занҳо он миқдор шавҳарҳоро дӯст медоштанд ки тайёр буданд ки ҷони онҳоро худо қабз кунаду ба шавҳарҳо ягон зиёну зараре наёяд. Он қадар шавҳар дӯстдор буданд. Модари азиз, худо шуморо шавҳар дӯстдор кунад. Худо дар зеҳни шумо муҳаббати шавҳара аввалин дараҷа гузорад. Боре мегӯяд яке аз мардҳо ки биёбон кор мекарданд, гармиҳои сахт буд, бегоҳ ба хона омад. Зан ки зани худотарс буд, зан ки зани ба қадри шавҳар мерасид, зани мусалмон буд. Ҳамин барои зан аз ҳама муҳим ки шавҳара эҳтиром кунад, дар вуҷуди ӯ тарси худоро ҷой кун, тамом дигар хизмата бубин. Зани худотарс ки буд, медонист ҳуқуқҳои шавҳара ки медонист. Мегӯяд шавҳараш бегоҳ омаду лабу даҳон ҳама хушк. Гуфт зана, гуфт як зарф да обум биёр. Ҳо зана бубинен, ғамхориро бубинен. Мегӯяд дарав рафту дар як зарф оби овард, лекин болои зарф пур аз хас буд. Хаса медонем, боқимондаи гандум, ҳамон каҳ мегем ё хас мегем, болои ова пур аз хас кардааст. Шавҳараш вақте ки гирифт, одами ташна, одами лабҳо хушк, хоҳишоти дар об оҳиста оҳиста менӯшид ки то ки ҳамон хасҳо дар ҳалқаш наравад. Баъдан буд кард обаву гуфт, зана гуфт ин чӣ кор буд ту кардӣ? Охир ман одами ташна, охир ин қадар ҳалқи ман қоқ, ин амали ту кардӣ, ман бисёр оҳиста оҳиста оқибат ташнагим шикасту, лекин дертар. Гуфт мардак, гуфт ман аз пайғамбари худо шунидам ки агар вақте инсон бисёр ташнагӣ сахт ӯро ғалаба кунад, яки якбора агар оба нӯшад, ҷигари ӯ иллатӣ мешавад. Ман ба ин хотир ин хасҳоро гузоштам ки ту оҳиста оҳиста нӯшиву дар ҷигари ту ягон дарду ғаме пайдо нашавад. Хоҳиша бубинен, мурода бубинен, гумона бубинен ки дар вуҷуди ту яки ҷигари ту дардманд нашавад, вуҷуди ту дар дард намонад. Бале, албатта хасҳо ки дар болои об, ин ақла бинен, ин фаросата бубинен. Ҳазрати Шайх Саъдӣ мегуфт ҳар киро хона ободу ҳамхоба дӯст, агар барои касе ки худованд ин гуна зани бо тавфиқ диҳад, ин гуна зани хуба насиб гардонад, ҳар киро хона ободу ҳамхоба дӯст, худоро ба раҳмат назар сӯи ӯст. Агар касе ки ин гуна зани худотарс, ин гуна зани ғамхори шавҳар дорад, Парвардигор назари раҳматаш бар болои он ҷавону бар аҳли ин хонадон аст. Имом Аҳмади Ҳанбал, хоҳари азиз, ман барои ту ин ҳуҷҷатҳоро меорам. Имом Аҳмади Ҳанбал соҳиби мазҳаб буданд, зани бисёре бисёр худотарс доштанд. Худои меҳрубона дуо мекунем, ки ҷумлаи занҳои худотарс зиёд кунад, то ки ин мардуми мо сарсону саргардон нашаванд. Имом Аҳмади Ҳанбал мегӯяд, зани ӯ ҳикоя мекунад, ки вақте ки хона меомад имом Аҳмади Ҳанбал, ки аз тори сар то гӯем ки кафи по аз Худо метарсид, вақте меомад мегӯяд, ки ман дар чеҳраи вай шодиро медидам, ба сӯи Худо шукр мекардам, ки шавҳари ман шод аст. Бубинед, вақте ки хона медаромад, мақсад ба чашмош нигоҳ мекардам, ба чеҳраш нигоҳ мекардам, аз чеҳраи ӯ мефаҳмидам, ки ҳамин ҳолати шавҳари ман чӣ гуна аст, табъш хира аст ё табъш хира нест. Вақте ки табъи ӯ хира намешуд, ба сӯи Худо мегуфтам, ҳазорҳо шукр, ки шавҳари ман имрӯз табъш хира нест. Вақте ки агар дар чеҳраи ӯ ғам медидам, пас мепурсидам, ай Аҳмад, ғами дар чеҳра барои чист? Агар мегуфт, ки кори дунё мондам кард, кафока мегуфтам. Бубинед, агар мегуфт, ки кори дунё маро монда кардааст, ман барои ӯ мегуфтам кафока, яъне эй Аҳмад, ҳамин қадарш бас аст барои дунё, дигар меҳнат накун, дигар заҳмат накаш. Ман розӣ ҳастам, ки гурусна монам, лекин аз ӯе ки як луқмаи ҳаром мехӯрам, ман розӣ ҳастам. Ҳамин қадар дар дунё кор кардӣ, бас аст. Лекин вақте агар мегуфт имом Аҳмади Ҳанбал барои ман мегуфт, ки занак, ин ғаме ки дар чеҳраи ман мебинӣ, ғами охират аст, зани имом Аҳмади Ҳанбал дар ин чӣ мегуфт? Зодакаллоҳ. Дуо мекард, ки Худоё, агар ин ғами ту ғами охират бошад, Худоё, ғами охирати Аҳмади Ҳанбала зиёд бигардон. Бубинем, ғам аз охират бошад, дуо мекард занаш, Худо ғам шабо зиёд кун, мақсад ҳамун ғамхорӣ ба охиратша зиёд кун. Зеро ки соҳиби чор китоба мегуфт, ғами дин хӯр, ки ғам ғами дин аст, ҳама ғамҳо фурӯтар аз дин аст. Ғами дунё махӯр, ки беҳуда аст, ҳеҷ кас дар ҷаҳон наосуда аст. Бале, мисол шумо ҳазрат дуо мекарданд, ки Худо, агар ғамат ғами охират бошад, Худо зиёдаш гардонад. Мақсад дар ғами охирати шавҳар дуо мекард. Агар аз ҳисоби дунё монда мешуд, мегуфт, ки шавҳар, бас аст, кафока, бас аст, дигар паи дунёро нагард, паи дунёро нагард. Зеро ки дар қиссаҳо меорад, ки як мард бисёр одами бо давлат буду як чашмаш кур буд. Мегӯяд, одами бо давлат будааст, бо сарват будааст, як чашми кур доштааст. Қариб чанд сол бо зани худ зиндагӣ доштанд. Ба ногоҳ як рӯз ин мард он сарвату давлате ки дошт, оҳиста оҳиста аз дасташ рафт ва одам нодор шуданд. Баъдан вақте ки ба хона омаданд дасти холӣ, ҳар рӯз бо дасти пур меомаданд. Аку зана бубинед, дунёпарастӣ, мисли хоҳари мо, ки фақат хонаи ҷудо мехоҳад. Баъдан мегӯяд, зан нигоҳ кард, ки дасти шавҳар ки холӣ аст, дарав ба чеҳраи мардак нигоҳ карду гуфт, мардак, як чашми ту кур будааст ку? Мардак мегӯяд, гашту гуфт, зана гуфт, бале, як чашми ман кур аст, вақте никоҳ кардем, охиам чашмам кур буд ку. Гу, рости бор, ман ин таи чанд соле ки бо ту зиндагӣ доштам, дастот ки пур меомад, ман ба дастат нигоҳ мекардам, ба чашми ту нигоҳ намекардам. Имрӯз ки дасти ту холӣ шудааст, ман назар кардам, ки ту кур будаӣ. Мардак мегӯяд, гашту гуфтанд, ки бале, Худо як чашми мара не, ду чашми мара кур кард, ки мисли ту бар ин зани дунёпарасту зани аз Худо бехабара барои худ интихоб кардам. Бале, хоҳари азиз, ҳабиби Худо мегӯяд, хайру нисо ман назарат илайҳа сарратка. Хоҳари азиз, беҳтарини зан, пайғамбари Худо мегӯяд, ҳамон зане ҳаст, ки шавҳар дар ҷамоли ӯ дидан баробар тамоми хастагиш дур шавад. Хоҳари азизон, о ба ҷониби як бародарат аст, ҳамсинфат аст, як одами кӯчай, охир даҳанта агар 20 сантиметр дар кор бошад, кушода мекунӣ, механдӣ. О ту хандара, табассума ҳамаша ба сӯи шавҳарат кун. Охи ҳаққи табассума дидан ва меҳрубонӣ ва ширинӣ чашми тура чашидан ҳаққи шавҳар аст. Ҳабиби Худо мегӯяд беҳтарини зан ана ҳамон зане аст ки мардак вақте ки дар хона даромад зан чунон назар кунад, чунон меҳрубонона таваҷҷӯҳ дошта бошад ки мард тамоми хастагиш дур шавад. Ва иза амараҳа атоатҳу. Дуюм чизе ки зана беҳтарини занҳо мегардонад ин будааст ки вақте шавҳар амрш кард итоати шавҳар кунад, итоати апаша накунад, итоати очаша накунад, итоати дигару дигар қадрдонҳоша накунад, итоати шавҳара кунад. Аз қадами аз хати кашидагии шавҳар берун шавад. Ҳабиби Худо мегӯяд беҳтарини зан ҳамон зане ки мард дар чеҳраи тамошо карданда тамоми хастагиш дур шавад, дигар ин ки амрш кунад иҷро кунад. Ва иза ғоба анҳа ҳафизаҳу. Вақте ки агар ғоиб бошад набошад дар ҳаққи нафси худаш ва моли шавҳар чӣ бошад? Муҳофиз бошад. Ин аст хоҳари азиз беҳтарини зан. Ба ин хотир мо аку ягон ривояте намедонем, мо барои талоқ ҳам мисол ҳал карданаш барои ягон касози чизе фатво додагӣ нестем. Фақат шавҳартона суҳбат кунем, агар розигӣ диҳад барои зиндагитон мерен маркази исломӣ, унҷа барои шумо чӣ далелу чӣ ҳуҷҷате ки диҳанд. Фақат ман насиҳатум барои ин буд ки хоҳари азиз ҳеҷ вақт далолати касеро барои худ ихтиёр накун магар чизе ки шавҳар барои ту мегӯяд.